дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия сартарошӣ ба воситаи оташ мод шудааст. олуфтаҳои ин шаҳр дар яке аз кошонаҳои ҳусн навбат мепоянд, ки муиссари худро на танҳо бо покуву қайчиву мошини сартарошӣ, балки бо оташ ҳам дуруст кунанд. ин навъи сартарошӣ эҳсоси хос медиҳад, замонавӣ ва хеле зебост. александр меншиков, нафаре ки ба истилоҳ ин техникаи сартароширо ихтироъ кардааст, мегӯяд тавассути оташ на танҳо муиссарро паст мекунад, балки нақшофарӣ ҳам мекунад. ин сартарошии маъмулӣ бо оташ нест, балки кори эҷодист. ман ба мисли ҳайкалтарош мӯйҳои зиёдатиро кӯтоҳ мекунам. меншиков аслан ҳуқуқшинос аст ва баъди ихтирои шакли нави сартарошӣ комилан ба ҳамин касб рӯй овардааст ва мегӯяд қабл аз он ки ин кошонаи ҳуснро боз кунад, хеле зиёд тамрин кардааст. ин сартарош ҳеҷ гоҳ шӯълаи оташро аз 2 сония бештар нигоҳ намедорад, то ин ки муштарӣ насӯзад. ин на танҳо ороиши зебои мӯй аст, худи ҷараёни кор ҳам дар зеҳни муштариён хотироти хубро боқӣ мегузорад. зеро бештари онҳо кори маро дар телефонҳояшон наворбардорӣ мекунанд ва мехоҳанд ба дӯстону наздиконашон нишон бидиҳанд.